ҳадифи асосии тоҷик суғурта ин гирифтани фоида. Мо ҳамчун новобаста аз он ки мо муассисамо ин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо як ширкати тиҷоратӣ ва имрӯз дар бозори озод рақобат фаъолият дорем. Дар мадди аввал бояд ки мо ҳамун масъалаи фоида, гирифтани фоида бояд бошад. Хеле ки дар шаҳри Душанбе бисёр хонаҳо сохта мешаванд ва ман хеле ки сараввал гуфтам, дар мадди аввали мо ҳозир ин беҳтар намудани вазъи молиягӣ. Дар оянда агар вазъи молияи мо имконият диҳад, шояд ки мо на танҳо бо сохтани биноҳои ва истиқоматӣ, мумкин бо дигар намудҳои тиҷорат ҳам машғул шавем. Ягон ширкатро новода гирифтан мумкин нест. Ҳамаи ширкатҳо борои мо имрӯз рақиб. Лекин дар имрӯза чӣ мебояд бикунем? Ҳамин шароите ки бозори суғуртии Тоҷикистон дорад, мо бо ин ширкатон набояд танҳо ҳамчун рақиб муомила намояд. Мо дар баъзе масъалаҳо бояд ки ҳамдастӣ дошта бошем. Ман ягон ширката хафа кардан намехоҳам. Ҳамашона мо рақиби худ мебинем, рақиби солими худ мебинем. Имрӯз НПК пайдо мекунанд ки мекунанд. Бояд мо ҳама яхи бинамед. Барои чӣ ман мегӯям, мо баъзи ширкатҳо ки масалан як намуди суғурта, мисол рақобат дорем. Дигар ширкатҳо ки дигар намудҳои суғурта дорем. Мо қариб 23 намуди суғурта ки 22 намуди суғурта ки фаъолона кор мекунанд. Баъзе ширкатҳо ҳамагӣ як намуд гирем. Яке ҳамун як намуду муваффақ.